салом алейкум ҳамватанони азиз. Маро амин ҳамватанои тоҷикому дар ин шаҳре ки ҳастем мепурсанд ки шумо чиз основани кадом основани қатъи дар кадом асос шумо чӣ шуден чиста гирифтен? Шумо падар модар ягон кастон шаҳрвани Россия? Гуфтам не. Ман гуфтам бо раҳмати худованд. Чхел гуфтам раҳмати худованд қатъи. Чхел гуфтам ки аттестати серсавати қатъи ман гуфтам аввал омадам. Перепис бурдам аттестатам қатъи. қонун буд ку ози қонуна ки намедонам чи ҳастай действият мекунад ози қонун. Касое ки то соли 91 мактаби минор тамом кардагиян ва ё метавонанд ки документ РП и вид на жительство бигиранд вақте ки Чечения будем соли 2018. Алан спордам аттестатам копияшо гирифтам. Да РП спордам бо РП ки баъд РП да вид на жительство спордам бо вид на жительство хел гирифтам копия аму аттестати мактаби миёнаи СССР. Ягон кас на падар на модар раҳмати худованд қатъи ҳам ҳасте бо ҷо РП-ра қатъи вид на жительство сум қатъи ва мекардем даромадам началник қатъи гап задам бе сум бе ҳечи гирифтем. Тоҷика ҳайрон шуданд чечен ки чиқар мо сум қатъи мерем миёнаравӣ қатъи фазлшредӣ қатъи мо гуфтам раҳмати худованд ҳастед худованд раҳми камбағал гуфт раҳмати чон ки камбағалро худованд раҳмаш худш мехӯрад як сабаб мешавад. Ман худам мекунам кани пеши он началник гап задам ки мисол ман хел зани танҳо ҳастам кор розӣ наметавонам мешавад ки мисол ки спорем гуфт бо духтара ки ҳамун дуруни ФМС Мадинахони бо ақл бо тамиз документои маро Москва роӣ накарда. Ӯ ҳамун началник гуфт ки ҳар моҳегу як бори биё гуфт ой добрый день собак сагашта омадне документои маро накарда. Ба як рӯз ам рафтем ки бачак Ҳамза ӯ началник ҷои чи рафтае ҷаноза рафтае ана чӣ кардай намҷа дар ҷои худаш бачак амода Ҳамза баъд бародар гуфтам ам хел ман документоимо роӣ кардам 4 моши ҷавобуш наомада кани гӯҷа биен. Баъд омад кабинет документои мара гирифта дар таги амун столуш дар дури коробка партофтаи ам хоҳари Мадинахони бо одомон. Баъди бача Ҳамза гирифт нигоҳ кард гуфт оригинали переводи паспорти духтарчатон нестае. Баъд овардам ҳамун рӯз роӣ кард. Баъд 4 моҳ пас бигем одамода 4 моҳ пас бояд бигиранд РП-ро мо 8 моҳ пас гирифтем. ин раҳмати худованд Аллоҳ худаш беҳтар медонад. Баъд бо вид на жительство спордан даш коронавирус шид. Ҷавоби мо дар моҳи май биромад. Вид на жительство мо дар Москва моҳи январ спордам дар май биромад. Лекин ба Чечня моҳи август омад гирифтем. Инам бигем ки июн июл август 7 моҳ пас гирифтем. Вид на жительство омад гирифтем ба даст мо расид. Ба раҳмати худованд. Ҳама чӣ ба хоси худованд мешавад. Он чӣ ки дилат хоҳад он шавад, он чӣ худо хоҳад он шавад. Мо қадар мисол дар ҳаёт бисёр чизҳоро мисол инсон мехоҳад, лекин ҳамааш дар вақт намешавад. Мисол ина 4 моҳа будем 8 моҳ пас гирифтем РП-ра. Ай бо сабаби коронавирус инам 4 моҳ пас мегирифтем 7 моҳ пас гирифтем вид на жительство. Лекин сабаби гирифтани ҳамин вид на жительство РП-и ман чӣ шуд? Аттестати синфи даҳмини ҳатто ҳаштими то 8 хондагии мактаби мо 8 сола буд вақте ки ман тамом кардаги будам. баъди мо тамом кардам ба 10 солаш мо 19 хоҳарам қад дига мактаб дарафта хондагием. Ман хоҳарам интизор шудем 1 сол тамом кард баъд каса рафтем 19 дар дига мактаб хондем ҳардумон. Лекин мара аттестати синфи ҳаштими қатъи дар ҳамин Чечня чӣ кардан копияша гуфтам биёр 8-мия 10-мия фарқ надорад гуфтанд 8 10 муҳим ки аттестати союзӣ бошад то 91 сол бошад. Аттестати ман 8-мим 1987 соле оварам копиям бигем аттестати 8-мим қатъи ман РП чита гирифтагим. иде раҳмати Аллоҳ таоло раҳмати худованд ҳаст. худованд раҳми камбағал худш мехӯрад бе сум бе ягон чӣ мегӯянд падар модарам шаҳрванд набуд иҷо то ози падар модар шаҳрванд набоша ки зан набоша наметавонад на РП на чӣ бигиранд вид на пул қатъи одамои қадарчка. лекин раҳмати худованд қатъи ина мо гирифтем ва дар Россия бо раҳмати худованд чӣ қадар ки бо худованд раҳми моро бихӯрад чӣ қадар ҳастем мо бошу таваккул ба Аллоҳ зиндагӣ ҳастем. Бо чӣ мегӯянд вид на жительствомон паспортмон пур шуд ай чӣ мегӯянд прописка чи порсол бо иваз кардан вид на жительствои нав додам одам шаҳре ки ҳастем иваз кардем вид на жительствои нав гирифтем. саҳифаҳош бисёр неста ку вай кардан ку бесрочно кардан то 2019 5 сола баъд 2019 қонун биромад ки бесрочно карда шавад. бесрочно пур шуд бо вид на жительствои нав моро вай кардан додам порсол иваз кардем.
бо вақте нав иваз карданда боз отпечатки изи дасти моро гирифтанд. Худашам қати ма гуфтам изи даст он ҳаст ку ай маро наёфтанд дар чи баъза нестагу бояд сер нагирифтанд. Худашам гуфтам лекин кӯдакҳоро намегирифтанд. Ҳозир баъди ҳамин воқеае ки дар Чикрокус шуд кӯдакҳоро ай 6 солагӣ мегирифтиянд изи дастшон отпечатки пасшон гирифтани сер на баъд бо лицензияшон иваз кардан доданд.